Ассалому алайкум барои тамоми бародар ва апаҳо. Барои шумо як хуш хабар шахсоне ки ба Англия омаданин, бародарҷону апаҷоне ки шумо втораgodникен, яъне ки дуюмбора омаданин, шумо як хуш хабари беҳтарин аз сайти AgriHR кадоме ки омадагӣ буден ва бародарҷону як чизае то набуронед ки ҳар апао акаҳое ки у соли гузашта соли 2022 моҳи март, апрел, июн омадагӣ буден, шумо метавонед ки як бор дигар бо дар сайти AgriHR дар омада дар сайти телеграмаш бухонед. Дар сайти официалаи худаш гуфт ки шахсоне ки втораgodниканд то ҳозира сабшеншон омадагӣ нест, то ҳозира мақсад ягон приглашеншон омадагӣ нестай. Шумо метавонед дар компания AgriHR обращаться кунед, яки муроҷиат кунед то барои шумо ёрдам кунанд. Ва шахсоне ки ай июн усу омадаген, илтимос шумо беҳуда нанависен ва беҳуда напурсен. ҳар шахсе ки моҳи апрел, март, апрел, июн омадаген, шумо метавонед ки обращаться кунед ва ҳамун сайти AgriHR худаш гуфт ки бинависа ва ма барои шумо ёрдам кунам, яки приглашение яки косомертона равон кунанд. Ва шахсоне ки ҳамун соло омадагӣ буден, моҳи март, апрел, май, июн омадагӣ буден, шумо беҳуда падават накунед. Одамое ки як моҳ кор карден, ай фирма гирифтен, 2 моҳ кор карден биромаден, ё ки 3 моҳ кор карден биромаден, шуморо ман намедонам. Шуморо фақат одамое ки кадоме официально кор кард, аз омадагиш то биромаданаш официально кор кардагия ва то ҳозира ҳамун сабшентон омадагӣ нест, приглашение омадагӣ нестай, шумо метавонед дар омада дар сайти AgriHR официалнаш як бор дигар бухонед ва баъд аз ӯ метавонед ки дар электронии почташ бинависед ба ҳамн хотир ё апа ё акаҷоне ки забони русишон хубтарай бигӯен ки барои шумо кӯтоҳи пурмазмун карда бинависанд ба ӯ то барои шумо ҷавоб битанд. ва шахсоне ки апаҷону акаҷоне ки шумо нав пур кардестен, сабр кунед, худо хоҳад иншоалло ба нам хеле новостиҳои хуб барои шумо мекунем. Иншоалло ки уже сезони кор сар шидестай ва иншоалло баъди моҳи рамазон хаёл мекунам ки бо бисёртар бо мардума файрод мекунанд. Чунки ин сол мегӯянд камтар дар Англия хиникӣ омадааст, бародаре ки гил мечинанд ва бародаре ки кор мекунанд мегӯянд ки ҳамун ҷое ки мечинанд ҳосили хуб додагӣ нест, ё ин ки аз сабабе ки хиникай бисёри ҳамун коргароне ки менеҷерое ки мутахассисое ки ҳастанд гуфтанд ки ин сол камтар хиник омадагиай, ҳамин сабзиш чизшон камтар дертар мешавад. Ба ҳамин хотир сабр кунед. Иншоалло боварӣ дорам ки ҳамин моҳи шарифи рамазонда иншоалло худо хоҳад чандин тот приглашения мегирен, чандин тот косумер чизотона мегирен, баъди моҳи шарифи рамазона гузародан ҳаматон меен кор мекунед. Дуо кунед ки худоҷон бо намехед новостиҳои хушхабаро барои апао акое ки нав анкета пур кардесен барои шумо хушхабар битем. ва ҳар шахсе ки ҳаст илтимос мекунам, мошеннико бисёр шидаган боваршон накунед ва кӯшиш кунед ки ҳар сайте ки официально меоратон ҳамода пур кунед. а дигар одамое ки пур мекунанд ё ки дигар одамо ваъдатон метаванд ва ё категорически овардатон наметавонанд ва баъдан одамое ки пул предлагатон мекунанд 100% дурӯғ мегӯянд. ягон компания официально меовардагӣ аз шумо пул талаб намекунад. официально боша, официально меспорӣ, фақат пули косномер, пули виза, пули косномерта меспорӣ, пули билета, тамом. Дига ягон посредник масредник пул мул натаҳед ягон каса ва ягон касам ай дасташ ягон чи намеояд. ягон касам мисол ҷияни Элизабета неста ки шуморо бигира биёра. ба ҳам хотир сарости ман нашида оромона пур кунед ва ажидат кунед ва дар сайти AgriHR ва ё дар сабшени бисёр нанависен. ранги шумо вори қариб 7-8 ҳазор одама ва ё дар рӯз ҷавоб метаҳанд. сабр кунед, иншоалло сезони кор сар шава шуморо файрод мекунанд. ва апаҷону акаҷоне ки втораgodникен, шумо да Аллоҳи меҳрубон қувват бита, тезтар бинависен, илтимос адекватна, аккуратна, коротка, конкретна бинависен ки то дар саволои шумо тезтар ҷавоб битанд, шуморо приглашение равон кунанд. чунки худаш сайти официалнаш дар телеграмаш гуфт ки ҳар шахсе ки моҳи март, апрел, июн у сол омадагӣ буд, соли 2022 метавонед ки обращаться кунед то мо барои шумо ёрдам бикунем. худованд ҳаматонро нигаҳбон. кадом бародаритонда ки уже приглашение омадагӣ сабр кунед, иншоалло дальнейши кортон меравад ва апо акое ки втораgodникен ягон гап хабар нест, ажидат кардеста буден, интизор буден, марҳамат дароен дар сайтҳои официалнашон нависен то барои шумо ёрдам кунанд, тезтар бо биёен ризқу рӯзӣ ва ризқи ҳалолтона биёен. худованд ҳаматонро нигаҳбон, дуогӯ бошед, хабарҳои наваш дад кунед.